имрӯз раиси маҷлиси миллии маҷлиси олии ҷумҳурии тоҷикистон раиси шаҳри душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ҷоизадорони 19-умин бозиҳои осиёиро ба ҳузур пазируфтанд. раиси шаҳри душанбе варзишгаронро барои ноил гардидан ба медалҳои тилло, нуқра ва биринҷӣ дар 19-умин бозиҳои тобистонаи осиёӣ ва баландбардоштани парчами Тоҷикистон табрику таҳният гуфтанд. ҳамчун нишони қадрдонии раиси шаҳри душанбе ба Сомон Маҳмадбеков ва Давлат Болтаев калидҳои хонаи сеҳуҷрадор, ба Тимур Раҳимов калиди хонаи дуҳуҷрадор ва ба Беҳрӯз Хоҷазода, Хайрандеш Муродзода, Ҳақназар Назаров ва Миҷгона Самадова калидҳои хонаҳои якҳуҷрадорро тақдим намуданд. муҳтарам Рустами Эмомалӣ ба варзишгарон барои ширкат дар мусобиқаҳои оянда барору музаффарият таманно намуда қайд намуданд ки ҷавонони бонангу номус, муаррифгар ва номбардори ватани хеш маҳсуб ёфта ҳамеша зери таваҷҷӯҳ ва ғамхориҳои пайвастаи пешвои муаззами миллат қарор доранд. Я хочу поблагодарить от себя, от имени всех спортсменов за такую поддержку со стороны государства, уважаемого президента Эмомали Рахмонова и мэра города, уважаемого Рустама Эмомали, за такое поощрение, то, что это нам дает еще больше мотивации, чтобы мы доказывали и показывали результат в дальнейших своих стартах. аввало миннатдории худамро ба пешвои муаззами миллат муҳтарам президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомали Раҳмон, баъдан ба раиси шаҳри Душанбе Рустами Эмомалӣ мерасонам ки чунин мо варзишгаронро чунин шароитҳои хуб муайё кардааст ки мо метавонем дар талори варзишӣ машқу тамринҳоямро кунему ва баъдан ба мусобиқаҳо рафта натиҷаи хубро нишон диҳем. ва мо варзишгаронро бо ин дастгирияшон мо ваъда метиҳем ки аз пеш мусобиқаҳои пешбуда тамринҳоямонро зиёд карда ва дар бозиҳои олимпӣ натиҷаи хубро нишон диҳем.